салом алейкум дустон хуш омадед ба канали TOJIKON TV. шумо медонед ки гайр аз акула хайвони бадхашмтарин ин крокадил мебошад ки хамасола зиеда аз 1000 одамон курбони ин хайвон мешаванд. ва дар имруза видео мо мехоҳем ба шумо дар бораи яке аз намудҳои крокадилҳои бадхашм ва азимҷуса маълумот диҳем. тайёред? пас сар мекунем. оё шумо медонед ки баъзе намуди крокадилҳо дар баробари тамоми умрашон то чанд инкишоф меёбанд? аз ҳамин сабаб дар натиҷаи 10 сола ё зиёд аз ин тани онҳо метавонад ба дараҷае калон шавад ки тасаввур карданаш номумкин аст. дар навор лолонг мебошад ки ин аз ҳама тимсоҳи калонтарине ба ҳисоб меравад ки инсоният онро қапидааст. вазни тимсоҳ зиёда аз 1 тонаро ташкил медод ва дарозиаш бошад 6 метрро ташкил медиҳад. таърихи лолонг чунин мебошад ки пеш он дар яке аз провинсияҳои филиппин зиндагӣ мекардааст, лекин дар маҳаллаи ҳамон ҷо то чанде ҳолатҳои гуногун рух медодааст ки одамон беному нишон гум мешудаанд. аввал духтараки 12 сола, баъдан моҳигири ҳамон маҳалла. ҳама гумонбар ин ҳайвони хунхоро медонистанд ва ба хулосае омаданд ки онро қапанд. ва процесси қапидани ин ҳайвон то чанде душвор буд ки барои доштанаш тӯли 3 ҳафта вақт гузаштааст. баъди 2 сол доштани лолонг вай аз сабаби дилаш аз кор мондан аз дунё мегузарад. меҳмони нохонда. кадом намуди варзиш ғайр аз гольф ором буда метавонад? ягон намуд ҳамин хел не? на ягон қувваи зиёдатӣ, на давидан ва ҳатто дар мошини махсус дар табиати зебо ин бозӣ гузаронида мешавад. бинед, баъзан вақт ҳатто оҳуҳои зиндаро дидан мумкин аст. стоп, ин оҳуҳо ба куҷо назар доранд? аз афташ ба ин крокадиле ки дар майдони гольф бе ягон мушкилӣ роҳ рафта истодааст. бовар кунед, ин гуна табиатро на дар ҳама ҷо дидан мумкин аст. ҳамин хел не? ин ҳолат дар шимоли каролина дар байни бозӣ рух додааст. хушбахтона дар ин макон ягон кас ягон зарар надидааст. легендаи зинда. шинос шавед, ин густав яке аз крокадилҳои номӣ ки бо лақаби дьявол смерти машҳур аст, дар яке аз давлатҳои африка бо номи бурунди зиндагӣ мекунад. дар таърихи ин тимсоҳ ки зиёда аз 300 одамони маҳаллиро тӯъмаи худ кардааст, дар тамоми маҷаллаҳо оварда шудааст. ин тимсоҳи хунхор рақиби лолонги машҳур мебошад ки дарозии ин ҳам зиёда аз 6 метр ва вазнаш зиёда аз 1 тонаро ташкил медиҳад. вале мутаассифона густавро назар ба лолонг ягон маротиба боздошт накардаанд. густав дар дарёи нил зиндагӣ мекунад ва сину солаш бошад зиёда аз 75 солро ташкил медиҳад. ҳайвони хонагӣ. вақте ки мо чунин ҳайвонро мебинем, инстинктамон мефармояд ки бояд аз ин ҷо худамонро дур кунем. лекин ҳаст одамони дӯстдори приключения мехоҳанд ҳаёти худро бо чунин ҳайвонҳо давом диҳанд. ин шахс бо номи роба бренда аз австралия мебошад ки оилаи ин нафар аллакай 3 қабила боз бо чунин ҳайвонҳо сарукор доранд. дар тамоми карьераи худ роб бо дастони худ зиёда аз 100 ҳайвонҳои ваҳширо доштааст. барои роб ин гуна ҳолатҳо ғайриоддӣ наменамояд ва дар ҳавлии худ чандин чунин ҳайвонҳо то 3 метр дарозӣ дорад ки ҳамчун фарзанди худ ба онҳо рафтор менамояд. тамошобинони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки ҳатман ба канал обуна шавед то ин ки видеоҳои ҷолиби дар пеш бударо аз даст надиҳед. фикрҳоятонро ҳатман дар комментаре нависед ва лайкро фаромӯш накунед. бо шумо будам Фирӯз Обоздӣ.